салом дӯстон, бо шумо ҳастам дилҷӯи хатлон дар канали хакер пк. Видеои навбатии мо дар бораи диск кардан, яъне ки дар диски холӣ сабт кардани маълумот ба воситаи программаи Nero. Сараввал ворид мешавем ба программаи Nero. чунон ки мебинед программаи Nero кушода шуд ва аз ин ҷо ворид мешавем Danie ва аз Danie создад DVD сданими ворид мешем. ана ҳамин равзана кушода мешавад ва мо метавонем ки маълумотомона дар ҳамин дохил кунем. мисол ана ҳамин суруда ман мехоҳам ки диск кунам, дабавит кардем. боз аз ин ҷо метавонем дабавит кунем. хуб, диски D. аз диски D программҳои компютер ва белов мехоҳам ки ман ҳамиёра диск кунам. мисол дабавит мекунам ва боз ба ман ягон программаи дигар лозим бошад ё ин ки ягон видео дигари дигар. хуб, ворид мешавам ба диски D. аз ин ҷо ҳамон маълумоте ки ба мо лозим аст ҳамонро меёбем. хуб, дар болояш рафта тугмаи тарафи чапи мушро як бор зер мекунем ва сар надода ба болои Nero меравем ва дар ана ҳамин равзана тугмаро сар медиҳем. аллакай дабавит шид. хуб, боз ба мо чӣ лозим аст? хуб, баъдан дале мекунем мой диск, яъне ки аз ин ҷо интихоб мекунем запис. аллакай ҳаминҳо дар диски мо сабт шуда истодаанд ва мо мунтазир мешавем. хуб, бародаро, барои вақти шуморо нагирифтан ва видеоро пауза мекунам ва баъд боз видеоро давом медиҳем. хуб, анакнун бародарон диски мо сабт шуд ва ба таври автоматик диск аз дискдон берун мешавад. хуб, аллакай дига ба мо дар кор нест. хуб, дискро дубора дар дискдон мемонем бародаро барои санҷидан. каме мунтазир мешавем то ки диски моро нишон диҳад. хуб, чуноне мебинед бародаро, ана ҳамин диски мо ҳаст. ворид мешавем ба диск. хуб, Sony Vegas, белов ва ин мусиқии дигар. бинед мусиқиро мемонем. хуб, мехонад бародаро. ана баъдан ба программаҳо ворид мешавем. ина ҳамин ҳамаяш программаҳои мо ҳастанд. дар кадомеш ки ворид мешавем мисол программаҳомон кор мекунанд. хуб бародаро, видеои имрӯзаи мо буд ба воситаи программаи Nero маълумотро дар диск сабт кардан, яъне қисми 1 аст ва дар қисми дуюм бе ягон программа сабт кардани маълумот дар диск ба шумо нишон медиҳам. касе ки видео маъқул шуда бошад лайк монад, дар канал обуна шава. фикрҳои худтонро дар комментария нависем бародаро. кадом видеоро ки мехоҳед мо барои шумо пешкаш мекунем.